ҷисму ҷони манӣ. ту ними ними манӣ, ними ҷисму ҷони манӣ. ва зарра зарра ту пайванди ҷовидони манӣ. бар ҳар куҷо ки равӣ, дар ман аст решаи ту. ту эй гул аз қалами сабзи устухани манӣ. ту ҷисму ҷони манӣ. ба ҳар куҷо ки равам нимаи танам бе ту. ба ҳар куҷо ки равам ними одамам бе ту. ба ҳар куҷо ки бубинам туро зиёд шавам. ба ҳар куҷо ки набинам туро камам бе ту. ту ҷисму ҷони манӣ. ба дасти ман бирасад дасти кас, ту меларзӣ. расад ба дасти ту дасте, ба ларза меоям. ту ашони ману ман, ки ашони туам. ту ҷои ҷони ману ман, ки ҷои ҷони туам. ба дасти ман бирасад дасти кас, ту меларзӣ. расад ба дасти ту дасте, ба ларза меоям. ту ашони ману ман, ки ашони туам. ту ҷои ҷони ману ман, ки ҷои ҷони туам. ту ҷисму ҷони манӣ. ба ҳар куҷо ки равам бозоямад ҳама пеш, ки дар канор бигирам туро чун нимаи хеш. ки дар канор бигирам туро пурра шавам. ва дар канори ман оиву кам намони туам. ту ҷисму ҷони манӣ. тамоми неъмати дунё чӣ ғам ки моли каст аст. тамоми неъмати дунё ба ҳукми хору хас аст. туро насиб кунад ишқи ман ҳамин кафист. маро насиб кунад ними бистари ту бас аст.